Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 10 майи соли 2021 мебошад. 1000 рубл 152 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавор мо 12 та мошинҳои фурӯшӣ пешкаштон мекунем. ҳар хела мебошанд ва қариб ки ҳамашона шумо метавонед ҳамчун кредит харидорӣ кунед. барои ин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ин ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон рой кунед. агар ягон мошин гофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали мошин шуморо дар кора. бисёр вақт гап намезанем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли барориш 1995, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. мошин дар садбарг истодагӣ камтар муомилат дорад. алиш мешавад ба ягон мошини автомат. пул наметм. нархаш 28 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад. кредит агар гирем 584 сомонӣ ҳар моҳ меспорем то муддати 4 сола бо пешпардохти 8400 сомонӣ ва хотиррасон мекунем ки ҳамаи кредитора через бонки алиф мегузаранд, яъне ки соҳиби мошин кредит намета, фақат бонки алиф. Opel Astra G, соли барориш 2004, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, автоматай. кондитсионер ях дора, 4 баллони нав, тонировкаш 3 моҳи дига вақт дора. мошин тозаҳакай. нархаш 50 000 сомонӣ. абменам мешавад, савдоам мешавад. кредит агар гирем 1044 сомонӣ ҳар моҳ меспорем то 4 сола бо пешпардохти 15 000 сомонӣ. Toyota Mark II, соли 1996, задний привод, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай, моторуш 2.0 литр. 25 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад. 522 сомонӣ ҳар моҳ меспорен агар кредит гирен бо пешпардохти 7500 сомонӣ. Deo Nexi, соли 1997, передний привод, 1.5 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. нархаш 10 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад ва соҳибаш мега ки мошин на хаду срочни сум дар кора. сечкаи фурӯшӣ, соли 1998, задний привод, 2.0 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. мотор, коробка 100%, кондитсионер дора, хадавоишам 100%, ҳуҷҷат 4 моҳи дига дора, баллоно нав, Россия рафтеста, барои ҳамин сум дар кораша, задагӣ пусидагӣ надора. нархаш 46 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. кредит 960 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 13 800 сомонӣ. Opel Astra F, соли 1993, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 2 моҳ ҳуҷҷат дора. баллонош 80%, чашкаҳош созай, аккумулятор 80%, 8 литр тақрибан мехӯрад.
дар даруни шаҳр беҳад хубай, фақат бензинай, мошин таксӣ гаштагӣ нестай, илтимос беҳуда занг назанед. соҳиби мошин мега нархаш 20 000 сомонӣ, бо муомилаам дора. Deo Leganza соли барориш 1997, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш фақат бензин, коробка передач, механика. номерош снятияй транзитаи айни ҳол, ҳуҷҷатош буд шудагияй, бензини холӣ, мошин як даст гаштагияй, нархаш 22 500 сомонӣ, бо савдоам мешавад. Lexus RX 350 соли 2005, передний привод, 3 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач автоматай, рангаш бежевияй. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав, кондитсионер, айвагон, як даст. нархаш 100 000 сомонӣ мебошад. кредит 2088 сомонӣ ҳар моҳа, бо пешпардохти 30 000 сомонӣ. Opel Astra G соли барориш 2003, рангаш сирхай ва кимчхали модификатсияи аҷоибиш кардагияи ҳисоби мошин, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач боша, механика. мошина мотори зафираяй, ягон задагӣ пусидагӣ надора, хадавои ҳама нав, мошин ранги лодка мерава, мошинда гап нест. кондитсионерам дора, электропакет 5та, заводской шумоизолясиони губкават, мошин тупча, сумдаркор барои ҳами срочно фурӯхтестай. просто барои интерес занг назанед. мега соҳиби ҳамин мошин нархаш 37 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. кредит 772 сомонӣ ҳар моҳа, бо пешпардохти 11 100 сомонӣ. Mercedes-Benz E-Class соли барориш 2008, полный привод, 3.5 литр мотор, сӯзишвориш фақат бензин, коробка передач боша, автоматай, растамошка дора, дар ҳолати хуб қарор дорад, рангаш мокри асфальт. нархаш 115 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад, метонем баъзуру вариантотона пешниҳод кунед. кредит агар гирем 2401 сомонӣ ҳар моҳа меспорем, бо пешпардохти 34 500 сомонӣ. Toyota Camry соли барориш 2007, задний привод, 2.4 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач боша, автоматай, лимитированный выпускай барои внутренний рынки Япония. нархаш 108 000 сомонӣ мебошад, савдоам мешавад. кредит агар гирем 2255 сомонӣ ҳар моҳа, бо пешпардохти 32 400 сомонӣ. ВАЗ-2115 соли барориш 2004, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш фақат бензин, коробка передач бошад, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон расход надора,
мошин мефаҳмидагид биё айпеш бин задагӣ варид надорад. Танировка 10 моҳи дига дора. ҳуҷҷатош солона срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 22 000 сомонӣ. ва ин буд охирон мошини фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид барори кор шумода.